Салом алейкум, амакаса. Як Хамад уже ба фикрам хабардорем дар Помир бо чӣ гап рафтаиста. Бо ҳамон хиёнатҳое ки 8 сол пеш буд, 9 сол пеш буд, бо ҳамон хиёнатҳо, яъне ки бо тоҷик яроқа мегира ба приказ як тоҷики дигара мекиша. Донистен як марди мемора, ман намедонам худо задагия, ягон лаънат рафтагия, фақат тоҷика кашт. Фақат тоҷика кашт. Айму вақтш. Мефаҳмед? Соли 90 ҳамаму кор, соли 2000 ҳамаму кор, соли 2021 ҳамун кор. Аллакай 3 кас мурдагия дар Помир дар як рӯз. Бародарои мо ушмуранги мо ушму шероинари Тоҷикистон. Ояндаи мо. Бубинем даи ҳамин отношение ҳукумата бубинем ба Хитон. Любой тайм мо метонем дар ҷои Гулбидин набошем. Бубинем ки ӯ камайда дар ҳамин ватани мо хеле наро кам мондагия ки барои хоҳар, модар, зан бихеза дифоъ кунад. Марда хез дифоъ кард, кунтаи прокурор чапш гирифт. 2 сол пас вақте ки власт дар дастшон омад, якм киштани ҳамиё сар кардан. Донистен? Ино на падар доранд, на модар доранд. Чӣ амниятияю, чӣ инвидия, кадом пагондори боша набоша. Шумо барои мо бародар нестен, шумо тоҷик нестен, шумо мусалмон нестен, ира будонед. Рӯзаш меояд ҳама ҷавоб мегӯяд. Ба хун қати ҷавоб мегӯяд. Ҳамаш просто вақти соат дорад. Донистен? Пага соатҳои 12 дар пеши ООН мо ҳамамон ҷамъ мешем барои ҳамин қазия, барои қазияи Бадахшон. Условиҳо ҳамин демилитаризатсия Горного Бадахшана, восстановите связь, восстановите свет. Связа киштиям, света киштиям. Паданаалатира бибинен ки хоруға Помира медонен ҳама. Намехина ки да намо азоб да бо мардума бинен чӣ хел мекунанд. Ва аллакай савлатошуна дроварда истиянд. Ва яъни сила дроварда истиянд бо Помир. Охо пешвои миллаттон ақл надора, охо калаш инам қадар. Инам қадар кала дора пешвотон. Ёб твои мар. Бояд хеле шумо тарафдори ҳамин золим мекунед. Бимбарем ба Амурустон. Мали пага мебинем дар Нью-Йорк чанд кас тоҷик меояд. Айс пас қатъи ҳам тоҷико ҳам чизи стоита ҳам хе гап мезанем. Ҳам тоҷики гавнора меги гавнои ту блад. Мали пага бо мебинем чанд кас ҷамъ мешавад дар пеши он. Ман аз шумо як хоҳиш мекунам ҳамин видеора бачаҳое ки дар Америкаен ҳамин видеора пахш кунем. Пага ман ба ӯ беномус, ба ӯ паданаълатое ки тарафдори ай ҳукумати золим мекунанд, ба ӯ паданаълатое ки мегӯянд мо зан дорем, кӯдак дорем, мо дар сиёсат хуш нестем. Ман ай кунтиҳо ягон чӣ даъво надорам. Ман ба мард, ба тоҷики мард ман боварӣ дорам ки мондагиянд тоҷикҳои мард. Ман ба намун мардако муроҷиат дорам ки пага соатҳои 12 рӯз дар Нью-Йорк назди бинои онда ҳама каса сарҷамъ бем, дар пеши бародарои Бадахшонӣ бестем. Мо ҳамамон тоҷикем, мо ҳамамон як ватан дорем, мо ҳамамон як хунем. 8 сол шид Помирда ҳамин проблемае. 8 сол шид, 9 сол рафт Помирда ҳамин проблемае. Барои чӣ? Як ҳукумат силовой структурашда иқадар ҳуқуқ додагие ки як мардума бибироянд доим зулм бикунанд. Ки ҳаи ҳуқуқа додагиашон? Мо шумо додагием, хомӯшии мо шумо додагие. фаҳмидестен? Ман безорум ай таърифое ки шумо миллати бузургена, аз таърифое ки шумо мусулмонои беҳтаринена, аз таърифое ки шумо пешвову пешобу дигара дигар хуйняра дорем. Ман аз ин чизо безорум.
агар барои як ҳамватани даъво карда дифоъ карда натони марг ба тӯри тоҷик марг мирдантон беҳай чанд каси боше набоше илои накам 9 миллион ҳам боше худо ҳамата ба марг дучор кунад худо ҳамата несту нобуд кунад агар 10 миллион ҳам бошем 20 миллион ҳам хеле номард бошем худо ҳамата несту нобуд бисозад тоҷик мардум ай хеле набуд чи нами чизе ки ҳамин рӯз мо дидаистем и ҳамаш сархамии шумоа сартахам ки сари хама шамшер намебира дар сиёсат кордор нашем мо ҷанга дидагием мо бечораем мо мазлумем марг бар шумори мардак марг пагаҳ соатҳои 12 мардуми дар нью-йорк буда пенсилвания буда мардуми дар нью-ҷерси буда коротона бупартоен мард бишен мардое ки як рӯз мебирен ва дар назди худову расул бо мехезен инам хеле мард бишен пагаҳ биёен муттаҳидона бестен даъво кунен дифоъ аз ҳамватани хитон дифоъ аз ватани хитон кунен ва вақте ки бадахшона нападат мекунанд сарзамини мо шуморо нападат кардистен ягон давлати дигара ягон миллати дигара во зулм накардистия ранги мо шуморо бародарои мо шуморо зулм мекунанд ситам мекунанд ҳамин ҳуқуқа додагиашон ҳукумат биёед бо морам ҳамин ҳуқуқа натемшон биёем наган ки мардум наган ки хай якдигаришон да пофигу айда ёра ё якдигаришона писар намекунанд ё якдигаришона дастгирӣ намекунанд соли 2012 ҳамин кор буд хиёнат кардан замина додан ва ҳар каси сар бардошт дуромадан киштан 200 одам мирд 200 одам бародарои мо шумо мирдан бо ки мирдак у офитсерову кгбшнико намирд солдатои бачаҳои 18-19 сола мирдан фаҳмидастен ву солдат хай дигар солдат онам як гудак чӣ хеле як ҷавони хоруғира киштан чӣ хеле як ҷавони дигар тоҷики ки военияи ура киштан якдигаришона киштан мефаҳмед чӣ хеле мо дар чӣ хеле ҳолатем фаҳмидастем барои ҳам бимонен ин чизотона мо метарсем моро бас кунен ҳамин адгаворкара бас кунен мардак бишем просто як бор мардак бишем як бор моро фахр кунем ки миллати мо мард дорад як бор мо ҳам фахр кунем охир ки ин миллат беномус нест ки ин миллат барои якдигариш мехезад мусалмонен аксарият 99% мусалмонен пайғамбар нагуфт ки агар мумад як аъзои бадана як ҷошдар кунад тамоми бадан ноором мешавад ҳамин гап пайғамбар нест барои чӣ ба хомӯшен вақте ки медоноянд сарзамини мову шуморо заминша мехоҳанд мефурӯшанд пада наълати прокурорш меомада хоҳари моро багем и дар хорух и чиз част вақти пагондоро ба духтаро пристават мекунанд мефаҳмед ва на фақат дар хорух просто дар хорух мардаш ки зиёд мебироянд меган мубориза мебаранд гулбидин вори шери нар бисёр дар кор шавад ҷоншам мета барои номуси ҳамсоя духтараш дигарта чӣ дард зада беномусо шумо чӣ як абадӣ монданиен дар ин дунё ё фикр мекунем ки ин дунё ҳамада насиб мекунад бо кафан насиби як хелмон мешава ё намешава як кафан ҳатто насибмон мешава ё намешава ҳамамон мебирем мерем мард бимбирен мардак вори бимбирен як бор то кая шикам мегем то кая мегем мо метарсем айиш аюш ин чиз номумкин аст ман ҳамин чиз хати розӣ нестам ман боварӣ намекунам ки тоҷико надошта бошанд мард тоҷико номус надошта бошанд ман ҳамин чиза намехоҳам боварӣ кунам история алейкум салом история мекунем ҳозир бачаҳо банер панера тиёр карда истиям история мекунем ҳамаи чизоро
مؤمن برادر ولی همین خیلی کدام دینا قبول کردی مؤمن حسنов کدام دینا قبول کردی کارو چیه برادر همین یک چیزی هست که تو از من بپرسی ندارم دین با دینی ما کاردار نشه برادر گپا دیگه نبر مردک بشه ببرو پیش посольство Тоҷикистон дар ҷои ҳасти нести даъво ки барои ҳамватанат мардак биша аввал ту ай ман ай динам напурс ту мардакӣ хита нишон ҳар ка дар ин зиндагӣ бояд кори хича кунад хоб бародаро як бори дига ман меълона мекунам паго соатҳои 12 emergency rally дар Нью-Йорк экстрена ҷамъ мешем барои ами ҳолат дар Бадахшон даъво мекунем ки срочный порядки пускай он қул шава ин чизе ки рафтестай дар Бадахшон муддати хадар сол баробар як геноцидай ӯ дигар минтақаҳои Тоҷикистонам ҳамин коро мегзара Масчо, Хуҷанд, Исфараву, Кулобу, Дангараву, дигар Қирған ҳамаи ҷода изил мегзара просто дигаро қабул кардаган ҳамин чиза қабул кардаган мега хай чӣ корш мекунем майда симо бечӯлҳои чӣ меоя мефаҳмед Бадахшон ҳамин чиза қабул накард ин ҳамин қаъкан неким зидди як золиме ки вес ҳукумату вес Тоҷикистон дар таи дастшона мубориза бурдистиян танҳо нагзореншон мардак бишен танҳо нагзореншон ин як санҷиши барои мо шумо ҳа ки аҳа фаҳмо бародар мумин ха иншоалло дар ҷои гап меояд бо суҳбат мекунем нашуди чиз пагаҳда ман умедворум ки ранги дигар митингое ки мешава ухали нашавада биёен ҳамакаса биёен коротона бимонен ҳар хел фикрои пучу фачтона бимонен як бор натарсен як бор мардак бишен ҳамин рӯзи шанбе ман мебинам ку киё меоян чанд қа одам меоя баъд пас аз он баъд мо вывод мекунем ки мо дорем мардак байн монда дари исткости Америка ё надорем бачо аллакай ахири Калифорния ҷо раҳ кардагиан омадестиян лекин хеле нашава ки хай проблема дар Бадахшоне фақат бадахшонӣ бихеза тоҷик бошен тоҷик бишен мусалмонен мусалмон бишен як умматен правильно бихезен барои якдигаритон даъво кунен ягон ҷои противозаконе нестай натарсен ки шуморо паган ҳукумат чап мегирава дигараш ҳамаи шуморо чап гирифтан меша аллакай о чап гирифтаган ҳамаи моро ҳамин чизе ки дар Тоҷикистон мегзара рӯзу шаб бача на духтар мондай дига на занак мондай нарасидай дасти милисаву амниятиву дигар властдорора хай аида беномусӣ намешава аида сархамӣ намешава агар мо ҳамчун марди мусалмон натонем чести занои хумона вай кунем да защиат кунем бародаро ҳамин чиза туғри бифаҳмен шумо бигзарен ҳамаи гапи гапча бигзарен фаҳмидестен фақат Аҳмад барои ҳукумата ганда нест ё фақат Гулбедин барои ҳукумата ганда набуд ё дигараш мефаҳмем ё ки Зайд Саидаш ё дигараш барои ҳукумата ҳамаи мардум душманай ҳамаи мардум барои вора душмана ҳамин чиза туғри бифаҳмен барам қа фикр накунем ки хама митинг намерам значит ман аминам ягонта да амин нестен на хитон дар аминен на да зантон на фарзантон чӣ дар Америка бошӣ чӣ дар Россия бошӣ чӣ дар Тоҷикистон бошӣ бихоҳан расидан медуран ҳатто занотона мерасан ай дастон ҳичи намеояд барои чӣ ай дастон ҳичи намеояд барои ки муттаҳид нестен барои ки ай пишти якдигаритон намехезем барои ки медонем ки хай дари ҳамсоя ма тахтах кард хам дари мара нарасида шид ба вақти дари хитам тахтах кард дигар ҳамсоё таместан нигаҳ мекунад мега дари мара нарасидай ку ҳамин ситуатсияи Бадахшон ҳам хеле ай соли 2012 ҳам ҳамин кор шида буд ҳама хомӯш буд как будто дар Бадахшон ҳеҷ гап нарафтестай фаҳмидестен
майли ина замина додагиш майли мега хай и хешид у хешид ина майли худо бигира ҳаму замини ҳаму 1000 квадрати додагишона ҳеҷ гап не лекин ҷони бародарои мо шумора гирифтан омадан киштан ҳатто имомназаров ки дар инвалидни коляска буд аҳволаш бад буд ҳамура граната қатика фондагиян бибинем ки шумо бо ки вай доренда сар кор дорем бибинем ки шумо ай чӣ хеле номардум метарсен барои ҳамо қама мегум чем ҳами хеле тоҷико будан марг беҳтарай набуданш беҳтарай да ма узр мепурсам ма камтарак асабӣ шидам ай пишти хабаро лекин дард мекуна рости габи чиз ва ма ай ҳукумат қаҳр намекунам ман ҳукумата номардиша медонам мара ай бародарои ҳамин тоҷик мардуми худам қаҳр мекуна ки мо доим настаране местем якдигармон да ай проблемои якдигармон настаране местем як вақт не як вақт ҳамин бояд қайчӣ шава як вақт не як вақт ҳамин бояд буд шава як вақт не як вақт бояд як поколения пайдо бишава бигӯ ки ман мебарам барои якдигарам да барои тоҷик барои якдигараш бояд мешидаги сами хеле иншоалло мешава ва пагоҳ мо мебинем да ки ояндаи фири ма хуб мешава нисбати тоҷикои америка ё ганда мешава ман умед дорам ки зиёдан ба номусаш зиёдтара ман умед дорам и пага ҳам маи мардуме ки соли 2012 ман ёштар будам 22 сола 21 сола будам бигем дигар бародарое ки намефаҳмидем чӣ гап рафтеста дар Бадахшон аз дастмон ҳеҷ чиз намеомад ҳозир ҳаму ашифкара исправит карданай ҳозир мо бояд нишон будем ки не мо беномус нестем мо тарсончак нестем мо Бадахшира айхмон ҷудо кардагӣ нестем мо бародари хунiyем барои якдигармон мембарем дар кор боша ман инами чиза боварӣ дорам инамира мо бикунем значит ҳаму ашибкае ки соли 2012 кардем ва калонои мо кардан ҳаму исправит мешава мо нишон метем ки на самом деле мо яктанем нишон метем натарсен тамом а як омадан даъво кардан натарсен мо намегем бубуроен ягон зидди ҳукуматиш гап занен ягон вай кунен не бубуроен просто дар бари бародаротон бестен ки ҳамун бародаре ки пагаҳ мебуроя ба назди бинои она нага ки ҳамун ай кӯчаи хорух ай дусе кӯча бача омадан тамом хеле бояд нашава бояд ҳамамон дар гуҷои ҳастем настем муттаҳидона сарҷам даъво ай ҳамватанои худмон кунем ай ватани худмон бикунем ҳаётона рорем ки Бадахшон и автономная област и то что имрӯз қатъи вуҷуда кардастиян ҳамаи корошон противозакония зидди любой қонунои байналмилалия комендантский часшонам и бачаҳоро қадар мебаранд допрос мекунанд қадар зиндон мекунанд қасд мегиранд мефаҳмед шумо ҳамин прокуроре ки ҳамин бачаро бигем ба қатл овард Гулбидина 2 сол пеш конфликтшон шуда буд вақте ки Гулбидин як духтаре аз маҳаллашона бигем защищат кард айму прокурори хаб шумо медонед оха ҳамин мардуми мо ки камакак власта гирифт ба чӣ коро мекунанд хиёл мекунанд ки ҳамаи чӣ мумкина хиёл мекунанд ки любой духтара вай мекунам мехарам чош метам ҳам хеле хучунавистӣ мекунанд и секрет нест бибинем ки 2 сол баъдаш қасдӣ гирифт аймин бача яъне вақте ки як барзагови ба ҷои ёдгор Файзов овардан як барзагови ки хучона мондан уж дига волияш доди ё сразу ай пишти делоро ҳуй кардестиян делои 2 сола 3 сола делои нав ҳуй кардестиян кира мекунанд ҳамун ҷавонои мора дар хорух ҷавон мондагӣ нестай бародаро ҳама бечора дар Россияву дар ғурбатай чанд ҳазор намебуроянд ҷавонои ҳами помира бовар кунед ҳазор намебуроянд ҳамурам бинен ки чашми дидан надоранд ҳар рӯз бигем ҳар хел провокатсиё мекунанд чӣ мекунанд мо намегем ки дар ин 30 сол ту як мактаб насозӣ барои сохраненияи шугнанский язык
ту дар ин 30 сол як масҷид насозӣ барои мардума, ту дар ин 30 сол як роҳи кор насозӣ барои мардума, дар як нуки кӯҳ хоруқ рафтагиен аксариятан, дар нуки як кӯҳ гирдогирд кӯҳ қати маҳкам изолированӣ бигем ай тамоми дунё партофтагиан 30 сол бо даъво аю ки ма пешвоюмо, мо ҳукуматемо, бо даъво аю ки заминша мефурӯшу мехоҳум, фарзандша мекушӣ мехоҳум. Бас як бор нишон битем ки бибина да мо паданалати ҳукуматдоршам бибина ки охи хе намешава. Не ки агар ҳози ҳам тоқа бимонем ин мардума, агар бо ҳам хеле оқибнишинӣ кунем бисёр намекаша ин мардуми миллат. бовар кунен просто ай дунё нобуд мешин. хеле миллатҳои несшида пурран. ҳамин шуморам тоҷикорам ҳам ай харита полни нест мешин бар хали рафтор. нагузорен тоҷикистон ватани мо шумо ун меросӣ эмомалӣ раҳмонова падараш номаълум ай ки ки бигем ай падараш меросӣ мондаги нест хеле чиз. ҳамин чиза шумо бояд дарк кунем ки ӯ ватан ватани ҳамаи мо шумоҳай ва ягон ҳукумат ҳақ надора ки як минтақара чап бигираву я минтақара доим будроя зулм куна. ҳақ надора ва и ашибкаи мо шумоҳай, ашибкаи падарои мо шумоҳай ки мо мондем ки вай кунан имрӯз ҳамхели рафтор ба мардам бикунан, ҳамхели рафтор ба бадахшона бикунан. мо гузоштем ин чиза, мо хомӯш будем, мо доим хомӯш будем. чӣ вақте ки дуромадан ғарма задан соли 2008 мефаҳмед. ин сабитиҳое ки уже асри мо дашидагиа. мо солои 90 мемонем. ӯ 90 падарои мо чӣ гап шид нашид, аки таваккалш ба худо. даврои мо бародаро, даврои мо шумода бибинем ки чанд хел хиёнатҳош мешава ай дасти ҳукумата. имо бояд бестем бигем эхай худо тинҷира буда. ой тинҷӣ нест бародаро. шукрона мега сарзамину шукрона ободӣ кунем. чиқад шумо представед кунем ки ин ҳамин шабу рӯз 3 оила барои фарзандош гира дорад дар хорух. фақат дар як хорух ин 3 оила ҳози фарзандошуна. фарзандои шумо фарзандай фарзандои ӯ фарзанд набудиянд, ҷигар намесӯхтад. ман умедворам ки оста оста ин мардуми ҳами ба номусаш муттаҳид мешававу аку беномусаш таваккалаш ба худу дига гап надорум. марости гап ҳар касе ки хомӯширо интихоб мекуна, сархамиро интихоб мекуна, ай мо нест, бародари мо нест, аз дини мо нест, ай миллати мо нест. ман безорум. бовар кунен. шумо ҳам ҳамин хел кунен. шумо ҳам ҳамин фикр ақида да бошед. хай иншолло бо пагама мебром эфир да обязательно аз Нью-Йорк. ман ҳоз дар Индианаим бачаҳо занг задан гуфтан ҳам хеле организоват кардистиян. сразу бол гирифтам ҳамон тарафи Нью-Йорк. иншолло пага ман ҳам мерасам дар Нью-Йорк ва дар бари бародаром меистам. ва я ҳартаи шуморо ман ҳам интизорам. ҳамае ки дар минтақаи Нью-Йорк, Нью-Ҷерси, Пенсилвания, Коннектикут имконият пайдо кунен, бишинен, биёен ки ояндаи ҳукумат чиам каси боша набоша. ҳукуматҳо ҳалиш мешава. ягон ҳукумат абадӣ мондагӣ нест. кадом ҳукумати боша набоша бидона ки ин мардум якдигаришона тоқа намемонанд. ин мардум ранги соли 2012 тариқ хаб карда намешинанд. ин мардум барои якдигариш ҷонша мета. ҳамин чиза мо бояд нишон будем. ай чиз бисёр чиз барои миллати моро, барои ояндаи миллати моро зависид мекунад. ин мина бо темаи Бадахшон, сами остри темаи Бадахшона. хиёнати ҳукумат ай Бадахшон сар шид. айму замин фурӯхтагӣ ва айму 200 ҷавони моро киштагӣ. мефаҳмед? хиёнат аю тараф сар шидагӣ. ягон кас хича виновати ҳис накуна. мо на зидди давлатмон гап задистем, мо на зидди ватанмон гап задистем. мо зидди беспределщико гап задистем, мо зидди золимо гап задистем. ва бояд зидди золимо мо бояд муборизаи худмона бубарем. минимуме ки як ҳартаи мо карда метонем, буромадан
муттаҳид чидан даъво карданай. Тамом. Минимум коре ки мо карда метонем. Граждане таджики, когда в Орухе была война, памирцы стали на вас за сегодня. Кто из вас стал и станет на защиту Памира? Аня, надо пишите комментарий, даже он был виновен чел. Мансур Парпишоев, я надеюсь, ки мехезам мардами ба номус мехеза, брат, на защиту Памира встанут люди. А то, что там в комментариях пишут, братан, это, поверь мне, это не стоит того, чтобы вообще обращать на это внимание. Это мы должны сейчас каждому донести вот только эту мысль. Вот сейчас мы стоим на пороге, когда мы сделаем свой выбор. Мы реально нация, мы реально одно тело, одно целое, или же все это фигня, и все это и нация, и вот все, и государство, все это оказывается просто навязанные какие-то предрассудки и бла-бла-бла, да, короче. Вот мы сейчас между этим стоим. И завтра мы посмотрим, что будет происходить в Нью-Йорке. И также в других странах. Где бы ни жили таджики, выходите к посольству, к консульству, к международным организациям. Выходите и просто защитите, да, защитите себя в первую очередь. Вы этим защитите в первую очередь себя и свое будущее, будущее своих детей. И это вот та самая линия, которая определит, мы на самом деле нация, о которой говорим, мы на самом деле братья, мы на самом деле одной крови, или это все Рахмати калом барои диққатон. Спасибо всем за внимание. Ҳамин видеоро дар дигар бародарорам рӯй кунед, махсус бародарое ки дар Амрикаан. Ҳаматас пага сатои ай 12 то 2 мо дар ай 12 то 4 даже где-то дар вай мешем. Назди бинои Оланда мешем. Марҳамат биёен бани як биёен да короче, мардак бишен. дай дунё фақат мардимон мемонад, дига ҳеҷ чӣ намемонад. дар амони худо бошен, бо дар тамосе.